бозидии президенти Тоҷикистон аз Узбекистон бо гулгузорӣ дар пояи муҷассамаи мустақилиқ шурӯъ шуд ва дар ин лаҳзаҳое ки мо шумо суҳбат мекунем музокироти ҳайатҳои ду давлат ҷараён дорад. ҳамкорам Абдулло Ашуров ҷараёни сафари раис ҷумҳурро пайгирӣ дорад ва ҳоло бо мо дар студия аст. хуш омадем. Абдулло, аз муҳимтарин нуқтаҳои ин сафар ба мо бигӯ ки чӣ масъалаҳо баррасӣ мешаванд ва чӣ натиҷаҳоеро аз он мешавад мунтазир буд? салом шаҳло. дар музокироти ҳайатҳои ҳукумати Тоҷикистон Узбекистон ки нимаи аввали рӯз дар шаҳри Тошкент шурӯъ шуд, таваҷҷӯҳи асосӣ ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ равона шудааст. дар соли 2018 миёни намояндагони ду кишвар беш аз 50 дидору мулоқот ва 4 ҷаласаи байни ҳукуматӣ оид ба масоили тиҷоративу иқтисодӣ барпо шудааст. мизони тиҷорати дуҷониба дар ин муддат 35% афзоиш ёфт. президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев дар ин музокирот гуфт ки ҳадафи ниҳоӣ то сатҳи $500 миллион расонидани мизони додугирифтҳои тиҷоратии байни ду ҳамсоя кишвар аст. Мирзиёев таъкид доштааст ки ду кишвар потенсиали бештар кардани тиҷоратро то $1 миллиард ҳатто доранд ва раис ҷумҳури Узбекистон ҳамчунон гуфт ки дар ҳамкориҳои ду кишвар паҳлӯҳои хеле зиёди даст нохӯрда низ ҳастанд ки бояд дар ин самт корро тавсеа бахшанд. бубин Абдулло, чархиши аз ҳама муҳим дар муносиботи ду кишвар моҳи марти соли равон ба вуқӯъ пайваст, чун пас аз сафари Шавкат Мирзиёев ба якборагӣ режими виза лағв шуд ва аз ду ҷониб ҳазорон нафар шаҳрвандон ба меҳмонии якдигар шудофтанд. Ин сафар ҳам чунин як натиҷаи чашмгирӣ хоҳад дошт? мизони эътимод миёни ду кишвар хеле баланд аст шаҳло ва дар чунин фазо ҳар гуна пешрафтеро дар муносиботи ду кишвар мунтазир шудан мумкин аст. Аммо муҳимтарин санаде ки дар ин сафари президент Раҳмон ба Узбекистон имзо шуд, ин созишномаи ҳамкориҳои стратегӣ байни ду кишвар аст. яъне ду кишвар ки 12 сола муносибати сарде бо ҳам доштанд ва дар як шароити наздик ба ҷанги сард ба сар мебурданд, ҳамакнун аҳду паймони шарикии стратегиро бо ҳам бастанд. сафари президент Эмомалӣ Раҳмон дар Узбекистон рӯзи шанбе бо зиёрат аз Самарқанд идома хоҳад дошт ва танҳо пас аз анҷоми он мешавад хулоса кард ки натиҷаи муҳимтарини он сафар чӣ буд. Аслан соли 2018 дар равобити ду ҷумҳурии собиқ шӯравии Осиёи марказӣ соли таърихӣ аст. шаҳло тавре худат ҳам ишора кардӣ, пас аз сафари Мирзиёев муносиботи Тоҷикистон Узбекистон ба куллӣ тағйир кард. одамон аз ду ҷониб ки бо ҳам пайванди хешовандӣ доштанд, пас аз барҳам додани режими виза тавонистанд хешу табори худро бибинанд. ҳама гузаргоҳҳои марзии миёни ду кишвар ба зудӣ кушода шуд. тиҷорат авҷ гирифт. равобити ду кишвар дар ҳама соҳаҳо додугирифти барқ, газ барқарор шуданд. бар илова хатсайрҳои ҳавопаймо миёни шаҳрҳои Душанбеву Самарқанд, Душанбеву Бухоро боз шуданд. хатсайрҳои автобус ҳам ба гардиш даромаданд. хулас дар 5 моҳи ахир дар равобити ду кишвар чунон таҳаввулоте ба амал омаданд ки қариб ҳама сардиҳои 20 соли ахирро аз байн бурд. хуб, боз ҳам мунтазир ва ба истилоҳ гӯш ба овоз мемонем ки чӣ қарордодҳои муҳиме ба имзо мерасанд. сипос Абдулло.